Ассалому алейкум, бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, ба диққатон мерасонам ба хотири Аллоҳ. Ҳамин авора паҳн кунед бародарҷонон. Лайк шапш кунед. Ҳамин модари ҳамин бародар, модари мо ва шумо мешавад. Бовар кунед, даволениш баланд. Нигоҳ кунед бародарҷонон. Сафаров Фирӯз Шамсуллоевич. Сафаров Фирӯз Шамсуллоевич 24 моҳи 1999. Як моҳ пеш бародарҷоно брумаи граница рафтагия. Бародарош занг задан ки ҳамин додармон брумаги граница рафтагия. Як моҳ пеш. Аз ҳамун рӯз бедарак ҳай хабараш нест. Намедонам куҷо дай. Может ягон спецприём да боша, может дар ягон ҷо боша. Аллоҳу аълам. Ҳеҷ кас намедонад. Бародарои азиз, хоҳиш аз шумо мекунам. Модари ҳамин ҷигарош пора шудагия. Алло шоида зангм зан камега даволениш баланд. Дигар намедонад чӣ кор кунад. Хайр на самом деле бародарои азиз, фарзанди қирикай калониш мекунӣ, як бақай калониш мекунӣ, имрӯз нест. Намедонӣ дигар куҷора биқапе. Барои ҳам қадар бародарои азиз, илтимос ҳамин авора лайк монем, комментарияш бигзорем ки то ҳамин бародар дар куҷое боша пайдо шава, ёфт шава, занг бизана, бага ки оча ма зиндаям, оча ма дар қайди ҳаёт ҳастам. Бародарои азиз, вақте ки як граница мерем, вақте ки якҷо мебуроен мерен, зарани як одами даверияноктона, як одами наздиктона, давериянок не, як одами наздиктона бигӯен ки мақсад ма фалон ҷо рафтистам. Худой накна мо ҳамин дишав рафта будем, ҳамин камазои бор мебурдагӣ, ҳамин задаям хеле тамоми чизаш тика шидагия. Хая ки одамӣ намерае ки дар як ҷо мезани авария мекунӣ. То бигӣ мекунанд дар акта меоянд ки дар кадом морг хови ҷура. Барои ҳам қадар бародарои азиз, хоҳиш мекунам ҳамин масъалаҳода ҷиддӣ бошен. Модароро ҷигархун накунен, падароро ҷигархун накунен, оилаву фарзандотонро ҷигархун накунен. Як сроқ пай кунен. Додари азиз, куҷоеда боше занг биза, аҳволи кампириёчат беҳад нестай, сахт мазоаш нестай, занг биза. Худо нигаҳбонтон боша бародаро, навора паҳн кунен. илтимос мекунем. Граница брем бародарҷоно, метонем ки акай муроҷонда занг бизанем бародаро, иншоалло ба амраи худо ана мегира мебара, ин меоратон. Бародар боваринокай. Бародари азиз, кадоми ҷане мехоҳен авиакаса масъалаи билетҳое ки боваринок боша бародарҷоно, дар инҷа мебирояд авиакаса нависондагӣ, метонен муроҷиат кунен, иншоалло ки бародари худмона бе ягон фанду фреб ҷавобгариш дар калайма. Хоб бародари азиз, кадоме ки кампириёчара мусфеди падара мехоҳӣ ки ҳаҷроӣ кунем, аз паси мо мебирояд, дар инҷа аз паси навор мебирояд бародарҷоно, хуб занг бизанед, договор кунем, бародар арзон аст, дар хош ҳама тарафа иншоалло ягон майда парвона кунем, и дар хизматай хизматона мекунад. Бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам навора паҳн кунед, лайк бинед, комментария монед ки шутоби аз ҳамин навори мо ҳамин волидайнои ҳамин бародаро хабардор шаванд, яъне ки насиҳатшон кунанд ки ҳамин хел корҳо нашавад.